ممنون را خریدن در تو. мо ин крокодилҳоро аз шаҳри Краснодар, парваришгоҳи Краснодар ба Душанбе овардем. Якта нилский буд, сета кайман. Дуташро харидам. Чизи цирки мо харида буд. Инаш нилский кайман. Инаш 6 метр мешавад, ваяш 2,5 метр мешавад. Аквариумни условиява ин дер калон мешавад. Мобайни 7-8 солба 1-1,5 метр мешавад. Як рӯз хӯрок метиҳад, як рӯз наметиҳад. Ин хӯрокаш гӯшти гов. бисёр чизои необычный да ген дорам. Масалан игуана аст, крокодил аст. Баъд мо худамон ки моҳибоз ҳастем, аз моҳӣ бисёр пурсупос мекунем да, моҳиҳои хеле базевам дорам. На масалан бо ҳамин ҳафта моҳиҳои нав меомада. Моҳиҳое ки масалан африканец ҳастанд, американец ҳастанд. номи крокодил гена мебошад. Вақте ки хӯрок метиҳем, хеле одамро нигоҳ мекунад, месад, баъд ба муддати чанд вақт ба яке хӯрока мехӯрад. Бо сангпушт дӯстанд, сангпуштам бо ҳамдигар бо крокодил авқот мехӯранд. Сангпушта намерасад.